салом дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадем ба канали Арзанда. Ман Нилуфар мебошам ва имрӯза видеои мо дар бораи косметикаҳое ки ман истифода мебарам. Дар инҷо ман хушрӯ карда ҳама косметикаҳоям мондам, лекин афсӯс ки видеода нағалти дестад. Ҳеҷ гап не, ман якта ҳамаша гирифта ҳатман нишон медиҳам ва мегӯям ки ба ман маъқул ҳастанд ё ки не, умуман чӣ хел ҳастанд гӯем. Дар инҷо косметикаҳо танҳо барои тозаву озодагӣ ҳастанд, яъне уходовая косметика ҳаст. Рости гап ман худам беҳад нағз мебинам ҳамин косметикаи уходовия барои дастури шуштан, тоза нигоҳ кардан, ҳар хел гелу, тонику, ҳама чӣ. Рости гап ман беҳад бисёр овардагӣ будам ай Россия, лекин афсӯс ки аллакай хелаш тамом шудагӣ ҳастад ва Тоҷикистонда гӯем ман хоҳам харидан ё намеёбам, ё агар ки ёбам беҳад қимат ҳастанд. Хай биёин сар мекунем. Дар ин ҷо ҳатто шампуну ҳама чизо ҳастанд. Биёин хубтараш аз шампуно сар кунем, барои он ки шампун хела кам ҳастад. Ман барои чӣ ҳамин шампуноя низ дохил кардам, то ки шумода нишон диҳам. Барои анамин шампун беҳад шампуни нағз ҳастад. Аз наздик бо нишон диҳам, анами хеле ҳастад. Шампуни рости гап инам шавҳарам ай Россия овардагӣ ҳастанд ва рости гап намедонам ки чанд сум ҳаст, ай куҷо гирифтагӣ ҳастанд, лекин беҳад нағзманд маъқул шуд. Мӯи одамо беҳад хушрӯ мекунонад. Ба вақте ки ин шампун кати мешӯем, бальзам лозим нестай ва бо ҳамин хел гӯем, ҳамин хел эффект вай шампуни Эльсеф дорад. Манда беҳад маъқул ҳастанд ҳамин шампунои Эльсеф, Пантин беҳад нағз ҳастанд. Хушрӯбади ва ё бальзам ё ки масла дар кор нестай ва ин шампуна низ якта шавҳарам овардаг, ман истифода бурдам. Рости гап ман назарам нагирифта, лекин вақте ки истифода бурдам беҳад манда маъқул шуда. Анам хел тамошобинони азиз, агар ки дар ягон мағозаҳо бинен, агар гирен, пушаймон намешавен. Беҳад шампуни нағз ҳастад. Анаме хел номаш ин тараф монем аллакай вай кардагиаша, нишон додагиаша ва дигараш ана ин шампуни Виши мебошад ки ман намегӯм ки зур ҳастай, нағз ҳастай, нормални ҳастай. Кори худаша мекунад гӯем. Мӯи сари одама тоза мекунонад, хушрӯ мекунонад, нағз. Баъди ин бальзам кни нағзтар аст, яъне масла ё ки бальзам кни хубтар аст, лекин худаш рости гап ин аптечнӣ ҳаст мегӯянд. Беҳад мегӯн фоиданокӣ дорад ту хеле чизо. Рости гап ман аҳамият надодам ва хел ҳаракати аҳамият додан накардам. Ҳамин хел мешуштам, тамом. Не ки умуман ягон ҷо шуда для чувствительной кожи незандагӣ, хай намедонам, ман гӯем нормални короша буд кардестай. Анами хел акнун мегузарем ба рӯй. Хубтараш биёен ба шуштан сар кунем, ай шуштани рӯй гӯем сар кунем. Ман чӣ хеле ки мебинем, ин аллакай пура тамом шудагӣ қариб тагашта анами қак ҳастай тамом. Ман беҳад михел гел кофтестам. Бозорода рости гап наёфтам. Бозори Панҷшанбеда ва мехоҳам ягон мағозаҳои ҳамин косметика ҳаста, ҳамунҷо рафта якта ё ки дута харам, барои он ки намешад бе гел. Ман собункати дасту рӯҳома намешум, рӯҳома нехтараш ки ман собункати намешум, танҳо ҳамин хел гело кати мешум. Рости гап ин гели Нивея ман назарам гирифтагӣ набуда гӯем, ман ҳамин хел арзон буд, харидамша, гуфтам ки хай шуштан мегирам, лекин дар ҳақиқат хуб будай, нағз, хушрӯ, рӯи одама ҳам хел мешуд, тоза мекунад ки рӯи одамам хел ялаққас мекунад, ягон равғанӣ, ягон чӣ намемонад. Беҳад ҳам хел хушрӯ карда мешӯяд. Ин бо ман гарниер доштам ки чем вай гарниера гӯем, ин 100 бор беҳтар аст, хушрӯтар ҳаст, нағзтар ҳастай гӯем.
хуб давом медиҳем. Вай гели афсӯс ки сиёҳуш гирифта рафтак. Ва агар ки мағозаҳода аз ҳамин гел бинин, агар ҳатман гирен. Нағз ҳастай, рӯи одама беҳад чем чихеле ки гуфтам гарнира ин хубтар ҳастай, нағзтар ҳастай. Ва боз ман фикр кардам ки тез тамом мешавад, лекин не, хела бурдак. Ман гӯем эконом намекардам ина. Вақте ки аллакай тамом шуд қариб гӯем, вақте ки аллакай ман фаҳмидам ки вай чӣ хел нағз аст, чӣ хел хуб аст, баъд эконом кардана сар кардам. Хуб, дигарашда мегзарем. Ман ин гарнир, ин ҳам барои рӯя шуштан, ҳам барои маска, 3 в 1 мегӯн. Лекин ина ман истифода намебарам, ина шавҳарам истифода мебарам. Ман якчанд бор истифода бурдам, ман маъқул нашуд. Беҳад рӯи одам ҳама хел вай мекунонад. Агар ки рӯи шумо хушк бошад, пӯсти шумо нозук бошад, ина истифода набаред, барое ки беҳад пӯсти рӯи одама месӯзонад, намешад. Хай ҳама хел чӣ хел мегӯянд, рӯда тез шакиву шӯиш мешад. Агар ки ранги маска истифода баред, беҳад рӯтон ҳам хел месӯзонад ки эҳтиёт бошед. Ина шавҳарам гирифта буданд, ман низ чанд бор истифода бурдам, лекин ман маъқул нашудак, танҳо шавҳарам истифода мебарад. Ҳана хел вай кабуташам ҳаст, кабуташам доштем. Вай низ ҳама хел, вай низ беҳад рӯи мана месӯзонд, хушк мекард ки ҳам хел рӯи одам таранг мешудак. Барои ҳамин хотир ман ина истифода намебарам, лекин хостам шумода нишон дода. Ва ай кабуташ ёки ин сиёҳша кадомаша гирам хубтар аст, гӯен агар умуман фарқият надорад. Хоҳен кабуташа гирен, сиёҳаш, ҳардуш як хел ҳастанд. Хуб, ва мегузарем ва бо якбора скраба низ нишон диҳам. Ин скраба вақте ки ман нишон додам влогда, бисёриҳо пурсиданд ки ин чӣ аст, чӣ хел истифода мебаред, барои чӣ ҳастай. Ин яке аз скрабҳое ки беҳад ман нағз мебинам. Манда маъқул ҳастай, чиста линия, беҳад арзон ҳастай ва нағз ҳастай гӯем. Ана михел ҳастай, ман ай пеш хушун нишон диҳам. Рости гап дигароша аёдам биромадак. Хай умуман гӯем, боварӣ дорам ки хуб нағз маълум ҳастай. Чисти линия, ҳамин абрикосаш манда маъқул ҳаст, бо ҳастай малиновиш ва малиновиш рости гап беҳад хел тунук ҳастай. Пӯсти рӯи шумо агар ки беҳад нозук бошад, агар мешад шумода, агар ки гӯем хоҳем ки ҳам хел рӯтон ҳам хел тоза шавад, инаша харен, инаш нағзтар ҳастай. Ва хела шуд ки ина ман истифода мебарам, як 3 сол шуд, 4 сол шуд ки ман танҳо ҳамин скраб, ман чанд намуд скрабҳо истифода бурдагӣ ҳастам, харидагӣ ҳастам, қиматошам харидагӣ ҳастам, лекин ягонташ чени ин нестай. Бо ҳастай сахрниё ҳамин як бор рӯда мешад ки об шуда мерад. Ин бошад, ин ҳам хел рӯда мемолӣ, ход 1 соат ҳам хел рӯда шакида шини агар об намешад, хуш рӯи одама нағз тоза мекунад. Ва ҳатман эҳтиёт бошед, сахт накунед ки то ки роҳотона гӯем нахарошад, барои он ки дарунашда ҳам хел донаки зардолу ҳастай гӯем. Ана михел ин скраб барои чӣ ҳаст гӯем? Барои тоза кардани рӯй. Ина ҳар рӯз истифода намебарам. Ман дар як ҳафта 2 бор ёки 1 бор истифода мебарам, тамом. Барои он ки ина тез истифода бурдан мумкин нестай, рӯи худтона гӯем безеб мекунонед. Барои ҳамин хубтараш ки дар як ҳафта 1 бор ёки 2 бор истифода баред, бас чизи нағз ҳастай. Авай гелое ки нишон додам, Nivea, вай ҳар рӯз истифода, ман ҳам субҳда нею, хай шабда, ҳар шаб ман истифода мебарам, нағз ҳастай. Ана михел ва дар бораи крем гап занем. Рости гап ман аллакай умуман крем истифода намебарам. Ман фақат ҳозир гел истифода мебарам. Крем танҳо барои дасту почаву ҳам хеле ҷоҳо гӯем крем истифода мебарам. Ва якто танҳо анамин намуд крем истифода мебарам. Ҳозир гӯем тамом шавад, дига намехарам, барои он ки ман крем истифода намебарам рӯмда гӯем. Ва ин крем нағз ҳастай, хуб ҳастай, беҳад
чӣ гум сабук ҳастай. Вақте ки тобистондам агар ки руда ин крема молӣ умуман руд равғанин намешавад, ягон чӣ намешавад. Гӯем беҳад креми нағзай. Бисёриҳо пурсидан ки апай Нилуфар шумо пеш аз тональный крем молидан чӣ хел крем мемолед? Ман ана михел крем мемолам ки беҳад чӣ хеле ки гуфтам сабук ҳаст, беҳад нағз ҳастай. Вақте ки руда мемолӣ умуман ҳис намекунӣ ки ту крем молидагӣ ҳастӣ. Лекин вақте ки рӯҳота мешӯию хушк мекунӣ, рӯи одам камтар хел таранг ҳастай ку вақте ки ин крема мемолӣ камтар ҳамон таранги рӯи одама гум мекунад тамом. Лекин равғанин умуман намекунонад. Акнун мегузарем ба гелҳое ки ман истифода мебарам ва боз бисёриҳо мепурсанд ки апай Нилуфар дар бораи ана ҳамин гел бисёртар мепурсанд ки чӣ хел ҳаст, истифода мебарен намебарен ҳаст. Гуфта бисёриҳо савол дар бораи ана ҳамин гел ҳастай. Ва агар ки шумо хоҳен ҳамина харидан оригиналаша ёфта бошен, ҳатман харен. Аз ҳама гели беҳтарин, гели беҳад нағз, беҳад хуб ҳастай. Манда маъқул аст. Ин дуюм ҳамин ваяш аст. Ман ина ай Россия овардаги ҳастам. Ино ҳамаш оригинал ҳастанд. Пушташта нависондагӣ ҳастай. Ман инҷашта бо хеле знак дора ҳастай. Хай ҳозир ин хеле гело беҳад бисёр ҳастанд ва бисёриҳо инои таъриф мекунанд ва ҳатман подделкаш мебурояд ва ҳастай беҳад бисёр ҳастай. Ман Тоҷикистонда ман ина ай Россия 1400 рубл харидаги будам ва Тоҷикистонда чӣ хеле ки гуфтам агар ки косметикае ки мехостагия ёбамам беҳад қимат ҳаст. Ина ман ай Россия 400 рубл харидам. Умуман гӯем вай накарда фикр накарда харидам. Лекин Тоҷикистонда ин 100 сомон ҳастай. Чӣ хел дилат мешавад ки 100 сомонда якта гел харӣ. Янам хел дӯстони азиз беҳад гели нағз рӯи одам рӯтон агар ки равғанин бошад, рӯтон агар ки хушк бошад ранги рӯи ман умуман рӯтона намесӯзонад. Якумаш ки намесӯзонад. Барои он ки барои чӣ ман гуфтаистам? Барои он ки чӣ намуд крем, чӣ намуд геле ки истифода мебарам ман бисёри аз бисёриҳош рӯи мана месӯзонанд. Барои он ки рӯи ман хушк ҳастааст, пӯсти рӯи ман хушк ҳастааст, барои ҳамин месӯзонад. Ин гел умуман намесӯзонад. Ман ҳар шаб танҳо гел мемолам. Крем чӣ хеле ки гуфтам ман крем умуман истифода намебарам барои рӯ. Танҳо ҳамин чизи линияе ки агар ки макияж кунам мекунам, накунам агар умуман намекунам шаб. Танҳо фақат гел истифода мебарам. Ва бо яктаи дига ман хеле гел дорам ки ина низ беҳад ман қимат харидам ва рости гапа гӯем агар ман нафаҳмидам ки умуман ин чӣ хел кор мекунад. Умуман гӯем масалан таъриф мекунанд ша нархаш гӯем беҳад қимат ҳаста. 1500 ман харидагам ина 1500 наё ба фикрам камтар. Умуман гӯем ай 1000 сум боло. Лекин ман нафаҳмидам ки умуман чӣ. Лекин ин рӯи мана месӯзонад. Вақте ки ман рӯма скраб кати мешум, гел кати мешум, тоза мекунам. Баъд вақте ки ина мемолам ин беҳад рӯи мана месӯзонад. Лекин истифода бурдестам ша ки то ки тамом шавад. Камака ки дигаш мондагӣ ҳасте. Барое ки ман ина беҳад қимат харидагӣ ҳастам, барои ҳамин ман истифода бурдестам ша. Ана михели ҳастай. Боварӣ дорам ки бисёр аз мағозаҳода дидагӣ ҳастен ина. Рости гап намедонам ки гӯям ки харем ё ки умуман нахаренам. Мешад харенам истифода баренам мешад гӯем. Ман ягон камбудӣ ё ки бад буданаша надидам. Истифода мебарам нағзҳо хуб, лекин аҳамият сахт аҳамият надодам ки масалан агар ман рӯмда молам агар пага саҳра мехӯрам рӯи ман хушро ҳаста ё ки не, умуман аҳамият надодам. Лекин мешад нағз ба ҷои крем мемолам нағз ҳаста. Чӣ хеле ки гуфтам ман ина ҳар рӯзона ман умуман намолидам ягон бор.
вақте ки якум бор Тоҷикистон омадем, офтоб беҳад ҷӯш буд, месӯхтем, нилуфар месӯхт. Ман ҳам худам истифода мебурдам, ҳам нилуфарда, ҳам дастомда, ҳам рӯҳомда гӯем мемолидам, тез рӯи одама нағз мекард. Ва боз як чизи дигаршон аст ки ман як чанд бор гӯем қошчинӣ рафта будам ва амин qosh mechindam, ruhomo gӯям мечиндам, ҳамхел суп сурх мешудам, ҳамхел беҳад руҳом безеб мешуд вақте ки қошомо мечиндам, руҳомо мечиндам гӯям. Ва меомадам ай ҳамин гел мемолидам, 5 дақиқа дар рӯи ман ҳамихел нағз мешуд, ҳамихел хуб мешуд, сурхиё пурра нес мешуданд, беҳад нағз мешуд. Барои ҳамин ман ҳама вақте ки qosh мечиндам, вақташда гӯем, ай ҳамин гел истифода мебарам. Беҳад нағз ҳаст, харед пушаймон намешавед. Ҳатман аҳамияти ин ки оригинал ҳаста ё ки не. Оригиналаш нағзтар ҳаста, хубтар ҳаста. Ман инҷа штама хеле зардак дорад гӯем. Бо интернета бинен пурра нависондагӣ ҳаста ки подделкаш ай оригинал чӣ хел фарқиятҳо дорад. Рости гап ман ягон бор нахаридам дар Тоҷикистон ай ин. Амин дута дорам, ҳардуш оригинал ҳастанд, хуб ҳастанд, нағз ҳастанд. Мана хел пушташ мана хел ҳаста, пешаш мана хел ҳаста, нағз. Лекин упаковкаш ҳам хел неудобни ҳаста ки якта дигаш тамом шуда, тагашан ҳамиқа дорад, ҳамиқа мекунамша намебурояд, намедонам бояд чӣ хел гирам гӯем. Анам хел магарам ки бурамша. Ва мегузарем ба охиронаш, мицеллярный вода мегӯянд. Чӣ хел гӯям? Мицеллярный вода нағз ё ки зарур ҳаст харидан барои мо ё ки не, умуман харем ё ки нахарем, ё ки ҳамхел собун кати косметикаҳомо шӯем, нағз ҳа ё ки ин нағз ҳа гӯен. Агар харем якта, пушаймон намешавем. Ва агар ки пӯсти рӯи шумо ҳатман хушк бошад, ҳатман хел равғандораша гирен. Чӣ хеле ки мебинен, ин болош зард, поёнаш сафед, болош пурра гӯем равған дорад. Ва вақте ки ман пахтада мегирам, рӯма тоза мекунам, рӯм беҳад ҳамхел равғанин мешад ки ва як ҳамон пахтакати ман пурра рӯма тоза мекунам, ягон дона гӯем, ягон қатра гӯем косметика рӯи ман намемонад, пурра тоза мекунад, хушрӯ мекунад. Лекин ман хел гӯем беҳад бисёр тональную ҳама чӣ намекунам, гӯем бисёртар ҳамин тушу ҳамхел чизо. Ва вақте ки ман ина истифода набараму ва танҳо ҳамин гел кати шӯям, ва ҳатман тагои чашми ман сиёҳ мешавад, пурра косметикаҳои ман тоза намешавад. Барои ҳамин ман ҳама вақт ҳаракат мекунам ки ҳамин мицеллярный вода истифода барам ки то ки ҳамин рӯи ман тоза шавад. Ва ҳатман дӯстони азиз, занҳои гиромӣ, духтарон, ҳатман косметикатона пешаи хоб рафтан тоза кунед, барои он ки рӯҳотона беҳад безеб мекунад. ҳозир ёш ҳастен, намефаҳмен ва вақте ки камтар калонсол шуден, баъд мебинен ки ҳамон косметикаҳое ки вақташро тоза накарден, ҳозир чӣ хел шудагӣ ҳастанд. Барои ҳамин ҳозир косметика беҳад бисёр ҳаста. Ман хеле мицелляркаҳо, гел, тоник, крем, ҳама чизо ҳаста ки то ки шумо худтонда аҳамият диҳен, рӯҳотона тоза кунед, косметикатона шушта гӯем, баъд хоб равен, тамбалӣ накунед, ҳазор шотичкаю, ҳама чизои губкачаю, дига чи бировардаги пенка, менка, ҳама чизо ҳаста ки то ки шумо тозагии худтонда аҳамият диҳен. Ин мицеллярный водая ман шумода тавсия метиҳам. Харен, нағз ҳаста, пушаймон намешавен, манда маъқул ҳаста. Ин якум мицеллярный вода ҳаст ки ман истифода мебарам ва манда 100% маъқул ҳаста, лекин ман қимат харидагӣ будамша. Ва одамое ки ранги ман бар ин кам косметика истифода мебаранд, гӯем ҳар рӯз ҳар саҳар хеста косметика намекунанд, гӯем ягон вақт кай видео съёмка кунам, агар баъд гӯем ҳама хеле бошен, агар хубтараш ки майдачаша гирен. Барои ки ин мана 2 сол шуд, 2 солда баъд амин ҳамиқа шудагӣ ҳаст. Россия омадам ман, баъд кушодамша истифода бурдам, диден чанд қаш монда.
барои ҳамин хубтараш ки майдаҳа каша гирем. Ана михел дӯстони азиз, ин будан косметикаҳои ман ки камакак ҳастанд ва ман дар Instagram беҳад бисёр мағозаҳода обуна ҳастам ва мебинам чӣ хел косметика ва дигар чизо мехоҳам харидорӣ кардан, лекин чӣ хеле гуфтам қимат ҳастанд, барои ҳамин намехарам. Ва Тоҷикистон вақте ки омадам ҳози ман масалан ман ҳамин мицеллярка то тамом нашавад агар ман рафта яктаи дигашо намехарам. Россияда бошад ман ҳар дафъае ки мағоза мерафтам ягон гел, ягон чизе ки тоник, ягон ҳамқали чизо омада маъқул мешуд, ман ҳатман мегирифтам. Чанд намуди тонику дигар чизо доштам ман. Лекин инҷода аллакай тоника бас кардаги ҳаст ё фақат гел, мицеллярка тамом гӯем. Ана михел дӯстони азиз, ман ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки ҳама вақт худтонда аҳамият диҳед. Ман намегӯям ки коробка косметика харен, кам харен, истифода барен, худтонда аҳамият диҳед кам то ки тоза озода бошен, хушбӯ бошен, хушрӯ бошен. ҳар рӯз косметика накунед, ҳар рӯз худтона фасон накунед, лекин ба тозагитон, ба зебогитон, ба хушбӯ будантон ҳатман аҳамият. Ана михел дӯстони азиз, ҳатман шумо низ дар комментария нависен ки чӣ намуд косметикаҳо истифода мебарен, кадомаш шумода беҳад маъқул аст, кадомаш не. Умуман гӯем ва ҳатман дафъаҳои дигаре ки ман агар ки косметика харам, ҳатман боз ба шумо нишон медиҳам. Ба канали влогави мо обуна шавен, дар он ҷо ҳар рӯз видео мешавад ва якум дар ҳамон канал мебурад чӣ косметикаҳое ки ман мехарам, истифода мебарам. Умуман гӯем. Ана михел дӯстони азиз, видеои ман имрӯза ана михел шуд. ҳатман саволҳо бошад дар комментария нависед, ман ҳаракат мекунам ки ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб гардонам. Хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.